маймун барои ман дастёри беминнат аст. Ман мега пурсидам ин лаҳза ки ошпази ман барои китоберо пайдо кардан ба хобгоҳи ман рафтааст, метавонад вазифаи ӯро иҷро кунад ва зери ин дег оташ монад ки инҷо мурғеро бояд мо бирён кунем. бале мегӯяду ба маймун сипориш медиҳад ва маймун дарав тайёрӣ мебинад, чизҳои дар кориро ба дег мепартояд. аз он ҷумла як мурғи тоза кардае ки ҳанӯз майда карда ҷинс, онро ба даруни равған мепартояд ва вақте ки равған ба ҷӯш меояду бӯи он ба атроф паҳн мешавад, нақл мекунад. бародари бемор мегӯяд мушоҳида кардам ки маймун дуздида ба ман назар меафканад ва ҳис кардан мегӯяд ки ӯ чӣ амалеро иҷро кардани аст ва аз ман истиҳола дорад. барои мегӯяд ман худро ба хоб андохтаму ба зери чашм назорат кардам ки маймун боз чӣ маймунбозӣ мекарда бошад. ва вақте ки мега ин тарафу он тараф санҷиш гузаронд ва гӯё бовар кард ки ман хобам, оҳиста мега корда бардошта аз як тарафу бо кошиқ аз тарафи дигари гӯшт дошта онро мебардораду лӯи лаълӣ мемонад ва гирди он чарх зада яду маротиба дастра мерасонад ки бисёр гарм аст. барои ҳамин дуртар истода назорат мекунад ки камтар хунук шаваду онро аз афташ истеъмол кунад ки ҳамин вақт як алибоч мегӯянд дар баъзеҳо, чӯҷабарак мегӯянд дар бисёр ҷо, чун тир аз осмон пайдо мешаваду бо ҳамон ҳаракати бисёр чақону часпонаш мурға бардошта ба ҳаво меравад. маймун як ин тараф нигоҳ мекунад, як он тараф нигоҳ мекунад ва чӣ кор кардан дубор севор мепарад, дод мегӯяд, ҷавр мегӯяд ки ҳеҷ ка гӯё ба имдодаш намерасад. ба ҳамон дунболи алибоч ба парвоз меояд. зери сояи чӯҷабарак чӣ қадаре медавад ки ӯ пушти тепае пинҳон мешаваду маймун рӯҳафтодаvu шалпару бисёр асабӣ ба қафо бармегардаду ин тараф мегардад, он тараф мегардад. ягон роҳи ҳалли ин амалро пайдо карда наметавонад. чӯҷабарак боз пайдо шуду ҷониби ӯ омадан гирифт ва маймун инро дида маймунбозии тоза оғоз мекунад. мега зери як буттаи гул даромада сарашро ба поён мегардонаду куни сурхашро ба осмон бардошта қарор гирифта меистад. вақте ки алибоч яъне чӯҷабарак паст фуромада назар меафканад, куни сурхи маймунро дида гумон мекунад ки ин гӯшти тозаи нав аст ва фурӯ меояду чанг андохта ӯро бардоштанӣ мешавад ки маймун сар бардошта ба дасти росташ аз гулӯи алибоч медорад. дар як лаҳзае ба замин мехонад, калашро канда мепартояду пӯст канда онро ба дег меандозад ки мега ман аз ханда дигар тоқат карда натавонистам ва хестаму дар ҳамин лаҳза мушоҳида кардам ки чанд касе ки дар гирду атроф дуру наздик буданд давида омаданд ки ҳазратам чӣ шуд? мега ончунон хандае дар вуҷуди ман ба туғён омад ва маро ба гӯё шайтон дар гарданам сувор шуда васваса мекард ки дигар чӣ ҳодиса шуданро шарҳ дода натавонистам ва ба маймун ишора кардам ки барои маймун мехардам. маймун бошад мегӯ ба як ҳоли табоҳ гардани кай рӯ ба раҳми худо ба ман нигоҳ мекард ва гӯё узр мепурсид ки мурғро аз даст додаму ҳам худ гирусна мондам. вале ҷӯшидани як гӯшти дигарро шоҳидон дида ба он наздик мешаванду ҳис мекунанд ки инҷо чӣ ҳодиса рух додааст ва ҳама каса механданд. дар ҳамин ханда соҳиби маймун пайдо мешавад ва ин мард ки баъди бемор шуданаш солҳои бисёр намехандидааст ва он рафиқашам медонистааст ба таклифи ӯ ки ҳамин маймуна ба ман фурӯш ва маймунро ба бемор мефурӯшад ва ӯ қисса мекунад ки ин маймун бо маймунбозиҳояш маро табобат кард ва акнун
او نه تنها آشپزی من بلکه طبیب اصلی من هم به حساب می رود. و من بیننده عزیز اگر شما خواهش داشته باشید و توجه به چنین انا چند میمون بازی این میمون آشپز رو در آینده به شما قصه میکنم.